Дар деҳоти пинҳон ҳама Наруторо бо сабаби чунбеки дар дохилаш мепартофтанд. Лекин Нарутон ҳеҷ гоҳ таслим намешуд. Вай бештар аз ҳама тренинг мекард, борҳо ноком шуд, вале ҳамеша ба пои худ бармегардид. Вай як маротиба гуфт: «Ман ҳеҷ гоҳ дар ваъдаам гардон намешавам. Ин роҳи манзили ман аст». Ва ин иродаи сарнагун нашаванда ӯро рӯзи рақами Ҳокаге шудани қавитарин сохт. Маънӣ: ҳатто агар ҳаёт шуморо садҳо маротиба поён занад, иродаи шумо барои баргаштан як қаҳрамон месозад. Нарутон бо манфиати худ ва ёрии ҳама, бо иродаи қавии худаш ҳар як монеаро муваффақона паси сар кард. Вай ҳар вақт дар таърих бо фидокорӣ ва муҳаббати бешумор дар ёд хоҳад монд. Бо ёдгориҳои ӯ наслҳои оянда ҳамеша инсоният ва иродаи қавиро аз Нарутон меомӯзанд. Нарутон намунаи аслӣ аст, ки чӣ гуна ирода ва дӯстӣ метавонанд ҷаҳонро тағйир диҳанд. Вай нишон дод, ки ҳар як инсон метавонад бо имони қави худ ба худаш ва дигарон зиндагии беҳтаре созад.